ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз навори имрӯзаи мо аз бозори Корбон ҳафтум дарвоза чӣ хеле ки шумо заказ карда будем дар бораи ҳами спартификои чи спортивни ина ҷада ҳозир ҳастай спартификои спортивни духтарона ки барои духтаракои синфи ҳафту студентакора мешавад. хеле ҳозир на марамат бинен инҷа тройка ҳай капшонам дорад, футболка дорад, баъд нахе брукш ҳастай, чорта расветка дорад. Чорта расветкаш ҳозир мондай. хотиррасон мекунем ки ё 140 сомон донашай инҷа аптояй мумкин як се рӯз пас набошад бисёриё баъди тамом шиданаш занг мезананд ки уже тамом шудагия дигар намешавад ёфта. дона наметия не ки ёра мо коре мекунем ки дона бигирем. дона 140 сомон. аз он сабаб ки ҷира мо аренда гирифтагием. ҳозир пака дарвозаи ҳафтума аренда гирифтагием. ҳар рӯз амҷа сабука мекунем. ёра оптои равон мекунам чанд ҷо барои ҳамин мудда нархи дона метан обшияган дигар наметан инҷа дона 140 сомон донааш. аптои хай хати фурӯшанда маслиҳат мекунем. ҳами ҷое ки ман сиёмка кардистам якм проход сари раъдай сразу ёфтанаш осонай. ин дарвоза медурем саре ки раъда ҳамия истодагиян анаё ина чизои новинка ҳама чизе ки новинкаи мо ҳамбора инам чизои новинка ҳамира абая меган чизе меган ки ҳами абаяора туркишон 800 сомонай. инамира ози ки паделкаш материалаш зурай ранги духти туркия кардагианда копировкаи туркӣ кардагиан нархаш 200 сомон. ато и 800 сомонай туркиш. ина бинен касе ки мехоҳад дастафка кардан дастафка дорем. ин нархи донаи 200 сомон. ина пешошон ина абая нархаш 200 сомон. ёш пешон чи задагӣ санг задагиан қати остинош санг доран. ёш ина остиношай бо пишти остинош доран санг бо то поёна санг задагӣ айду тараф нархаш 200 сомон. и чизи новинкае ки бозорда нав даромагия анамиай пуштош неки санг надора хаякира прямой баршда ҳаста хай ҳамиам нархаш 200 сомон. ё ака бигирем тирамоҳӣ ҳисоб мехӯранд уже вақти пӯшидани ҳами омад. ин ҳамиам ҳамаи бесанг абая бесангаш ҳамиам паделкаи туркияй оригиналош 800 сомон туркиёш. инаи айпоёнаш ҳамиё айпоёнаш амиражои тоза 150 сомон нархи донаш будай. не ки иҷа ламиражои зур дидем ҳам нигиндор ҳам бенигин ҳам качествашонам зурай. бо мо ай пештар нишон метем сангош сваровски будааст. ай бишкекам дорад ӯзбекистонам дорад. материалош ламираж неки ламираж хай арзон наш духтагӣ тайёр 150 сомон донаш неки беҳад базеб метавонад чӣ бака нақш арзоне ман намефаҳам барои ки ира хай занако мефаҳманд. ин ҳамин чизои дидестен ҳами ҳамаш ламиражанд 150 сомон. анаҷа сар мешава айнаи сияш ки шумо мебинед ё шифонан шифонам 140 сомон метавад донада 140 сомон медодааст. ё ҳам шифонам хеле базебанд чотар хеле ай паплин ёда хушрутаранд. ин ҳами шифонанд
Ки необычный гло дорам беҳад баъзе ванамио. Ма бисёр паплин доставка мекунам. Неки ҳам чизро намедонам чӣ ба ки ҳамин чизро ма аҳамият намедодам. Ма фикр мекунам ё қимата не ё арзон дастанд. 150 сомон, 140 сомон. Ҳамаи размерҳо ҳаст. То 54 то 58 размер ҳаст. Ё паладноя, не ё паладноя жи. На паладноя новинка. Дона 150 сомон. Ё беҳад нигина бисёр задаги, ноз мо ай пештар нишон медиҳем. Нигинош беҳад бисёрам бо хел чизаги ин хитом бинӣ намедонам номаш чие. Хеле ранги изумруд дори хеле чӣ калон калон. Анами ҳам гулш необычная, ҳам чиш почадорам баъд ё бурук қатӣ мегана, бурук доранам ё. Не 150 сомон қатӣ бурук шаи. Беҳад арзонами. Смотря ба материал бигирем, ба духтш, ба минат, ба сангош. Инами чиз материалаш паплини доингай бо тимболи доингай 150 сомон. Ҳамин қа чизи арзон имрӯзтар мо бисёр барои шумо пешкаш мекунем. ин неки размерош ай 50 то 56 ай барши меркам то 56 ай дигар зиёд надоштаем. Ана ё не ғафсуам. Не ғафстаран чӯшон. Нисбати инаи доинг ғафстар ай материалаш 150 140 медодай. Инаиш пештон камтар кнопка дошта будастан, кнопочния. Ё 150 сомон. Камтар ғафстар маечни меган ира. Материалшон маечни. Ё хичом тоқа. Материалшон маечни бор дига такрор мекунам то 56 58 размера дорам. Размерашон ҳастаин. Доставка дорем. Ва бор дига такрор мекунам доставка дорем. Касе ки дар канал меҳмон подписатсия кунад, чӣ фикри ақидаи дорад дар комментария бинависанд. Мо комментарияи шуморо мехонем, ба комментарияи шумо ҷавоб менависем. мувофиқи комментарияи шумо навор мегирем. Анаиҷа камтарак ин материал сангзадагӣ тайёршам ҳастай, бесангшам ҳастай. Шумо комментария да бинависем ки ин материал чӣ ном дорад. Ҳамин материал ман номшаш намегум. Специально ку ки меёва номи ҳамира комментария да бинависа. ё ҳастанд 150 сомона дорад, 100 сомона дорад. Бесангош 100 сомона, сангдори дизайнаш 150 сомон. Марҳамат бибинем. бо ҳастаи 130 сомонаш ҳастай. Хеле дождик задагӣ сангош. На дождикош 120 130 ҳар хел зависит аз сангаш мекунад ки сваровский простой. На номша хитом биёвӣ. Комментария бинависем. Инаҷода бо материал нишон медиҳем. номаш пулакчаи вална будааст. либосаш 350 сомон. либос пулакчаи вална 350 сомон барои як куртавор метавонем ки харидорӣ кунем. инаш паплинои доинга. хай доинга нақша шумо медонем. ё 150 сомон. 150 сомон чизе ки дар чӣ мебинед аз шумо. 150 сомон доинги тоза. дизайн. ороишоташ дизайнае. Анаиҷа ё
туро ҳастанд. Туро 350 сомон. касе харидорӣ мекунад, марҳамат. Хай то охириҳои оянда, то видеоҳои оянда саломат бошен. Пешаи ҳамин тамошо, баъди ҳам тамошо лайк монен, поделиться кунен, комментария нависен. мо иншоалло бо аз паго бо видеои нав мешава. Видеои навмон иншоалло саҳар бо мебирояд, тамошо кунед. боқӣ сарбаланд бошед то видеоҳои оянда.